агар шумо дар интернет оиди ситораи нави Реал Мадрид ҷустуҷӯ карда бошед, пас медонед ки Ҷуд Беллингем мухлиси ашадии Барселона буд. Ин дигар пинҳон нест ва тамоми соҳнаҳо бо далелҳо инро исбот карда истодаанд. Аз рӯзҳои гузашта ки соли 2009 Ҷуд Беллингем 6 сол дошт, далеле ҳаст ки ӯ як орзу дошт футболбози касбӣ шуда дар Барселона ва мунтахаби Англия бозӣ кунад. Дар кӯдакӣ мухлис буданаш исбот дорад, аммо 10 сол баъд ҳам ҳамин хел шуд. Вақте Барселона расман аз 400-умин голи Месси дар лига ҷашн мегирифт, Беллингем онро бо ишораи нобиға посух доду ҳама чизи лозимаро гуфт. Дар ин бобат ӯ аллакай дар Бирмингем Сити дурахшиш мекард ва Барселона аз ҳунараш огаҳӣ дошт. Даста мехост ӯро ба ҳайат ҷалб созад ва намояндагонашро ба Англия равон намуд. Мутаассифона ҳолат тағйир ёфт, чунки Беллингем новобаста аз дӯстдории Барселона аз пешниҳод даст кашиду ба дигар даста гузариш намуд. Ин қарор бо гузаштаи дигар футболбози англис Луи Барри дахл дорад ки ҳоло нақл хоҳем кард. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. Барри корномаашро дар Саттон Юнайтед оғоз карду соли 2009 дар 6-солагӣ ба Вест Бромвич гузариш намуд. Он ҷо 10 сол ҳунарнамоӣ кард ва аз худ дараки калон дода буд. Соли 2019 дар 16-солагиаш ӯ аввалин бозингари англис дар академияи Барса Ла Масия шуд. Ин ситораи он вақт бо истеъдод буда, наздик буд ки ба Фаронса равад ва ба дастаи ПСЖ ҳамроҳ шавад, аммо Барселона пешсафӣ карду шартномаи 3 сола ба имзо расонид. ин ҳикояҳо ба Ҷуд Беллингем чӣ рабт дошта бошад? Луи Барри ва Ҷуд Беллингем ҳамсол ҳастанд. Факт ҳамин ки байни онҳо 8 рӯз тафовут асту ҳарду дар наврасӣ ҳунари воло доштанд. Дастаҳои бузурги аврупоӣ аз қабили Барселона, ПСЖ ва Юнайтед ба онҳо чашм андохта буданд. Ҷуд орзуи бозӣ дар сафи нилнориҳоро дошт, вале ҳолати трансферии Барри фикри Беллингемро иваз намуд. Гузариши Барри ба Испания як баҳси калонеро байни дастаҳо созмон дод. Вест Бромвич фикр мекард ки компенсатсия аз Барселона барои хариди бозингари калидиашон мегиранд, аммо каталониҳо посух доданд ки чизе нахоҳанд дод, чун дар ҳуҷҷатгузориҳои бозингар ягон статуси сатҳи байналмилалӣ дида намешуд. Баъз чунон калон шуд ки ҳатто ФИФА ба он дахолат кард. Баъди гузариш Барри ҳуқуқи бозӣ дар дастаи навашро надошт. Давоми 3 моҳ ӯ тӯбро ҳатто дар бозиҳои дастааш нарасида буд. Албатта ин оғози бад барои ӯ буд, вале баъди муддате Барри моҳи октябри соли 2019 дар дастаи ҷавонони Барса дебют намуд. ӯ дарк кард ки ҳолати бадаш ба ояндааш зарар дорад ва январи соли 2020 Барри тарки Барса карда ба Англия баргашт. дар дастаи Астон Вилла шомил шуду то имрӯз ҳар ҷо иҷора равон карда мешавад. он гузариш ба Барселона барояш бадтарин қарор шуд. баъдан вақте ки Барса дари Беллингемро соли 2020 куфт, падари Ҷуд ҳатто ба пешниҳод гӯш надод. тибқи хабарҳо ӯ ҳатто ба ҷои вохӯрӣ ҳузур надошт, аммо скаутони Барселона фаҳмиданд ки сабаби ба Каталония нарафтани Ҷуд ин моҷарои Луи Барри будааст. хулоса ба ҷои гузариши орзуяш ба Барселона, Ҷуд Беллингем ба Олмон ба дастаи Боруссия Дортмунд пайваст. он вақт пешниҳодҳо аз Манчестер Юнайтед ҳам буданд ки хуб шуд онҳоро қабул нанамуд. баъди ҳунари хубаш дар Дортмунд, Беллингем нишон дод ки баромад дар мусобиқаҳои қавитарро сазовор аст. баъдан тобистони ҳамин сол ба Реал Мадрид гузариш намуд. мо дидем ки як трансфер чӣ хел таъсир ба дигарон мерасонад. қарори дурустро Беллингем қабул карду Луи Барри шикаст хӯрд. касе намедонист ки дар 17-солагӣ шомили Барса шудан чӣ шароите Барри Беллингем фароҳам месохт. имрӯз ӯ ба бозингари калидӣ табдил ёфтааст. ишқаш ба Месси ва Барселона дар кӯдакӣ бошад, ҳоло дилаш бо Реал Мадрид аст. ӯ мавқеи аслиашро дар Реал Мадрид ёфта тавонист ва Беллингем ягона бозингаре нест ки Барсаро дар кӯдакӣ дӯст дошта бошаду ба Реал гузариш карда бошад. мисли ӯ дигарон ҳам ҳастанд ки номашонро шумо дар комментария қайд намоед. хайр дӯстон.